Ёрони азиз, ин навори мо камтар камтар шуд. Инҷа биёд, инҷа чи аст? Мана инкубатор, чӯҷа буроварда истодааст. Аллакай буромадааст, а? Бале. Боз тухмашро нишон диҳед. Ин ҳами Кондитсионер задем, устод, барои Кондитсионер. Бале. 20 градус. Ин тухми бедона аст. Бале. Ҳамин тухмҳои бедонаи худатон ҳамино? Бале. Ҳамино тухм мекунанд? Бале. Чӯҷаашро нишон диҳед. Чӯҷа, чӯҷа. Рафтем. Дар ин соҳа ҳам агар обуначиёни шумо чӣ бошанд, муроҷиат кунанд, мо тавсияҳои заруриро медиҳем. Раҳмат. Ин ана чӯҷа. Инаи, устод. Ин чанд рӯзаҳош? Иш 7 рӯзаош. Ин 7 рӯза калон 7 шуд? рӯза ҳамиқа мешавад. Ин 7 рӯза? Бале. Ин чанд рӯза? И ки 3 рӯза шуда. 3 рӯза. Инаш чанд рӯза? Инаи 1 рӯза. Ин майда майдача. Бале, мумкин дар гармии 38 градус. Ин 38 градус. Инаш чӣ? Инош ҳам ҳамин хел, ҳар хеланда, рӯзуш қатӣ. 1 рӯзаву 2 рӯзаву 3 рӯзаву 7 рӯза ҳам хела. Бале, мо корро нав сар кардагием. Ҳа, ба шумо, Хуҷаназарҷон, барои нав сар кардагиатон дар ин корҳоятон муваффақият орзу мекунем. Худо мададгори шумо бошад. Кадоме ба шумо занг занад, шумо ба онҳо тавсия диҳед аз номи мо, майлаш ме? Ба кадоме дар оянда гӯшти бедона дар кор боша, марҳамат, занг занад. Чӣ бедона, чӣ биогумус, чӣ кирмак, фарқ надорад, се намуди маҳсулот Ташаккур дар ба шумо. ин дорем. Якҷон ташаккур. Бале.